我非常高兴啊，和我的老朋友巴赫蒙总统。 ман хеле шодам ки бо дӯсти деринам президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалираҳмон дар шаҳри сиан мулоқот кардам. ман дар соли 2019 бо мақсади анҷом додани сафари давлатӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон рафтам. дар ҷараёни сафар мо якҷоя баҳри тақвияти шарикии стратегии тоҷикистону чин ки фарогири ҳама самтҳо бошад иқдом гирифтем ва давоми 4 соли охир ҳамгироии дуҷониб марҳилаи нави рушдро касб кардааст. чин барои таъмини ояндаи дурахшони ду халқ омода аст ки бо тоҷикистон дар шароити нав густариши ҳамкориҳоро дар бахшҳои мухталиф ва бунёди ҷомеаи солиму пешрафта бо ояндаи муштарак, дӯстии абадӣ ва шарикии стратегии фарогирии робитаҳои дуҷонибаву бисёрҷониба ки ба манфиати ҳарду ҷониб аст идома диҳад. Уважаемый господин председатель, дорогой друг, наши связи сегодня развиваются динамично и являются ярким примером добрососедства и искренней дружбы во имя устойчивого мира и стабильности в регионе. Убеждены, что дальнейшее углубленное развитие таджикско-китайского всестороннего стратегического партнерства отвечает коренным интересам наших стран и народов.